дар ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризои шаҳри Ҳисор бахшида ба 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ду симхонаи иловагӣ дар муассисаи таъссисоти миёнаи умумии 48, як маркази савдо ва як сехи дӯзандагӣ дар деҳаи Сурхакчашма мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Намояндагону меҳмонон зимни кушодашавии ин иншоот қайд намуданд, ки вусъати корҳои созандагиву ободонӣ дар ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризои шаҳри Ҳисор шаҳодати он аст, ки мардуми бо фарҳангу соҳибтамаддун ва меҳмоннавози минтақа бо ифтихори баланди ватандорӣ барои таҷлили рӯзи истиқлолияти давлатии Тоҷикистон омодагии хуб диданд. Сокинони ин гӯшаи кишвар барои ободониву созандагии маҳалли зисташон кӯшиш ба харҷ доданд, ки баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашнҳои миллии кишвар саҳмгузор бошанд. дар ҷамоати идона нахуст меҳмонон ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ба сухан баромада сокинони ин гӯшаи кишварро бо ҷашни 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуданд ва аз корҳои ободониву созандагии онҳо изҳори миннатдорӣ карданд. баъдан аз тарафи хонандагони муассисаҳои таъссисоти миёнаи умумии тобеи ҷамоат як барномаи фарҳангии фароғатӣ доир гардид, ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. сокинони ҷамоати деҳоти алмосии шаҳри Ҳисор низ бо гузарондани як чорабинии фарҳангии фароғатӣ ҷашни 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро қайд намуданд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоати деҳоти алмосии шаҳри Ҳисор ва дигар меҳмонон зимни табрикоти хеш қайд намуданд, ки 28 сол қабл миллати коҳанбунёду соҳибфарҳанги тоҷик соҳиби дастоварди бузург ва муқаддас истиқлолияти давлатӣ шуданд. ҳарчанд ин давлат дар назди таърих муддати хеле кӯтоҳ бошад ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон дар бадастовардҳои бузурги иқтисодӣ иҷтимоӣ ноил гардид. кормандони хонаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таъссисоти миёнаи умумии тобеи ҷамоат бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона, ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардониданд. тантанаҳои ҷашни 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар дигар ҷамоату деҳоти шаҳраки шаҳри Ҳисор идома дорад.